салом арз мекунем ба кулли шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барнома дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. рӯзи 20 январ Реал Мадрид бо арзиши 30 миллион евро бо футболбози 18-солаи бразилӣ Райнер Жезус шартнома баст. ин футболбози умедбахшро мадридиҳо аз дастаи Фламенго пайда намуданд. гузариши футболбоз сарфи маблағҳои бошгоҳи шоҳонаро ба 132 миллион евро боло бурд ки маблағи мазкур танҳо дар ҷалби футболбозони ҷавон сарф шудааст. скаутҳои Реал Мадрид зери роҳбарии Ҷуни Калафат давоми солҳои охир чунин бозингаронро ба ҳайат ҷалб сохтаанд. Родриго Гоес 50 миллион евро, Винисиус Junior 45 миллион евро, Райнер Жезус 30 миллион, Марко Асенсио 4 миллион, Мартин Эдегор 3 миллион ва Такефуса Кубо ройгон. Мартин Эдегор, Лионел Месси инав барои ин бозигар 30 миллион евро сарф карданд. охири соли 2014 бузургтарин клубҳои Аврупо барои футболбози навраси 16 сола аз Норвегия мубориза бурданд. истеъдоди фавқулодаи ниммуҳофизатгар таваҷҷӯҳи топ дастаҳои футбол аз ҷумла Бавария, Дортмунд, Ливерпул, Манчестер Сити, Арсенал, Барселона ва Реал Мадридро ба худ ҷалб сохт ки билохира Мартин Эдегор ба дастаи мадридӣ гузашт. дар Норвегия ӯро Мессии ҷадид ном мебурданд. баъд аз якчанд мавсими иҷора Эдегор аз худ ном баровард ва феълан яке аз беҳтарин бозингарони дастаи Реал Соседад ки ба ҳайси футболбози кироя бозӣ мекунад маҳсуб мешавад. Марко Асенсио 3 миллион евро. дар баробари омаданаш ба Мадрид Марко Асенсио ба Испаниол рафт. баъди бозгашт Асенсио куллан дар Мадрид кушода шуд. ҳатто ӯ дар финали Лигаи Чемпионҳо дар Кардиф мавсими солҳои 2016 ва 17 гол задааст. баъд аз рафтани Зинедин Зидан сифати бозии Асенсио коҳиш ёфт. арзиши ӯ дар бозори трансферӣ аз 3 ба 90 миллион евро боло рафт ва Ливерпул ба бошгоҳи шоҳона 140 миллион пешниҳод кард. аммо мадридиҳо нахостанд то Асенсио аз дастааш равад. Марко Асенсио дар ибтидои мавсим аз зонуаш ҷароҳати сахт бардошт ва ба тобобат машғул аст. Винисиус Junior 45 миллион евро. Реал Мадрид соли 2018 барои як футболкори 18-солаи бразилӣ 45 миллион пардохт карда таваккали бузург намуд. барои ба даст овардани ӯ ин корро намекард. имрӯзҳо Винисиус ё дар Манчестер Сити ё ин ки дар ПСЖ ҳунарнамоӣ дошт. ҳамлагари умедбахш ҳоло дар ҳайати асосии мадридиҳо мавқеи устувор надорад, аммо ба дриблингҳои худ Криштиану Роналдуро ба хотир меорад. Реал Мадрид бо арзиши 100 миллион евро Винисиусро намефурӯшад. ба Сантьяго Бернабеу боз як футболбози бразилии дигар Родриго Гоес омад. 50 миллион барои як футболбози наврас маблағи кам нест, аммо дар Мадрид ҳама дар ҳунари ӯ ситораи навбатии футболро мебинанд. хетрик ба дарвозаи Галатасарай, иҷрои пеналти дар суперҷоми Испания бар муқобили Атлетико аз зумраи хотирмонтарин корҳои ӯ маҳсуб мешавад. Такефуса Кубо, Мессии ҷопонӣ барои Реал Мадрид дастпарвари Барселона бепул омад. соҳибистеъдодтарин футболбози ҷопонӣ феълан дар Малёрка ба иҷора дода шудааст. аз он ки Такефуса Кубо қаблан ба Барса шартномаи пешакӣ басту баъдан Реал Мадридро интихоб кард, муаммои сарбаста ва то ба ҳол касе дақиқ гуфта наметавонад ки барои чӣ футболбози навраси ҷопонӣ чунин амал намуд. ин онҳое буданд ки бошгоҳи шоҳона барои ҳайати дуюми худ ва ё ба мақсади баъдан бо арзиши қимматтар ба фурӯш баровардан харидорӣ карда шуданд. аммо тобистони соли гузашта мадридиҳо дар бозори гузаришҳо хеле фаъол буданд. бо Эден Азар аз Челси бо сарфи 100 миллион, Лука Йович бо арзиши 60 миллион евро, Ферлан Менди бо 48 миллион евро харидорӣ намуд. дарвозабон Алфонс Ареоларо аз ПСЖ то ба охири мавсим ба иҷора гирифт, аммо аз миёни ин футболбозон то ба ҳол касе ба ҳайати асосӣ пурра шомил нашудаасту он умедҳое ки нисбаташон доштанд ҳама барбод рафт. баъди чунин нишондодҳои на он қадар хуб Реал Мадрид маҷбур шуд то ба Карим Бензема ки ягона наҷотбахши даста дар мавсим маҳсуб мешавад шартномаи нав ба моҳиши 2 баробар зиёд баста нест. агар Бензема қарордоди нав бандад пас дар Реал аз ҳама маоши баланд мегирад. аз он ки мо дар бораи Реал Мадрид ҳарф задем, Гарет Бейлро низ бояд ёдовар шуд, зеро ин ҳамлагар дар мавсими ҷорӣ танҳо 2 гол задаасту тамом. Флорентино Перес ҳар қадар талош мекунад то аз ин футболбозаш халос шавад, вале наметавонад. Бел билохира иқрор шуд ки ягон пешниҳодро
қабул надорад ва то охири шартномааш новобаста аз он ки ба майдон мебарояд ё не дар Реал мемонад. Баъд аз рафтани Роналду дар ин даста Гарет Бейл аз ҳама маоши баланд мегирад, аммо дар сатҳи зарурӣ бозӣ намекунад. Зидан мехоҳад дастааш бо нимуҳофизатгари дастаи МЮ Пол Погба шартнома бандад, аммо президенти клуб дигар қасам хӯрдааст ки бо ситораҳо шартнома намебандад ва ин пешниҳоди сармураббиашро қабул надорад. давоми 10 солаи охир аз ситораҳое ки ба бошгоҳи шоҳона бо маблағи миёншикан омаданд, танҳо Криштиану Роналду ба таври зарурӣ дар Реал хизмат кард. Дигар аксар трансферҳои пурсарусадои даста ба ҷуз аз сарфи маблағ чизе аз худ боқӣ нагузошт. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.